ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд, тамошобиноне ки барномаҳои шабакаи Баҳористонро ҳамеша пайгирӣ мекунанд ва ин лаҳза бо шабакаи Баҳористон ҳастанд. Аз фурсат истифода бурда тамошобинони азиз, ҳамаи шуморо барои тамошои барномаи навбатӣ ифтихор даъват мекунем ва итминон дорам ки барномаи навбатии мо низ ҷолиб аст ва атрофи боз як ҷавони фаъоли кишварамон Тоҷикистони азиз бароятон маълумот хоҳем дод. дӯстони азиз, албатта донистани забон хуб аст, зеро донистани забон шахсро метавонад аз тамоми мушкилиҳо берун кунад. бинандагони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаи навбатиро ба шумо муаррифӣ мекунем. бо шабакаи Баҳористон бимонед. қаҳрамони барномаи навбатии мо ҷавондухтари донишманд, донишҷӯи курси 2 донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон, донандаи хуби 3 забон, забони русӣ, забони англисӣ ва забони хитоӣ, Санавбар Ёқубова. Салому алайкум Санавбар. Ассалом. Хуш омадед ба телевизиони Баҳористон. Ташаккури зиёд. Бисёр шудем ки албатта ин лаҳза бо шумо суҳбат дорем ва бовар дорам ки албатта атрофи дастовардҳои шумо ҳарф мезанем ва як суҳбати ҷолиб бо шумо хоҳем дошт ва эҳтимол дорам ин суҳбати шумо ба дигар хонандагон як тавсея хоҳад буд барои омӯхтани забонҳои гуногун. Албатта. Санавбар, бир сароввал дар бораи худатон бо 3 забоне ки мо ба тамошобинон гуфтем ки шумо медонед маълумот диҳед. Марҳамат. Аввал бо забони тоҷикӣ, баъдан бо забони русӣ, баъдан бо забони англисӣ ва баъдан бо забони хитоӣ. Бале, марҳамат. Салом, ман Яқубова Санавбар, донишҷӯи курси 2 донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода мебошам. Здравствуйте, меня зовут Санавбар. Я учусь в Международный университет Таджикистана языков именем Сотима Улуғзода. Hello, my name is Sanawbar. My surname is Yaqubova. I study at the Tajik University of Foreign Language named after Sotim Ulugzoda. Nin hao, wo hen hao, wo she hao, wo she samba, wo she session, wo she the lungo do kunge in the Sotim Ulugzoda. Саломат бошед, ташаккур барои шумо. Ва ман бовар дорам ки албатта оло дар рафти барнома мо шояд атрофи забондонии шумо боз ҳарф мезанем ва чанд соли дигара шояд шумо бо забонҳои хитоиву русӣ ва англисӣ посух бигиҳед. Санавбар, биёед дар бораи таҳсилатон аввал ҳарф мезанем. шумо интихоб кардед махсус донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода. барои чӣ? Яъне омӯхтани забонҳо барои шумо шавқовар буд ё ин ки намедонам тавсея ягон нафар буд? ҳар инсон дар дил аз хурдӣ орзу ниятҳои нек дорад ва ман низ ҳамин забондонӣ ҷаҳондонӣ гуфтанд дар ҳақиқат низ забон донистан ин хуб аст ва ин орзуи даринаи ман буд ва шинос шудан бо фарҳангҳои дигар кишварҳо. Ба ҳамин нияти пок, ба ҳамин орзу ман соли 2022 ба донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷӣ ба номи Сотим Улуғзода рухсат пайдо кардам. хотиррасон мекунам ки донишгоҳ ман ҳозир хушбахттарин донишҷӯ ҳастам ки дар бинои замонавӣ бо тарҳи стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ таҳсил мекунам ва ин бинои нав 27 сентябри соли 2022 аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвари маҳбубамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардиданд. Саломат бошед, ташаккур барои шумо ва фикр мекунам ки албатта миёни шумо дигар донишҷӯёне ки дар ин донишгоҳ мехонанд албатта онҳо ҳам хушбахт ҳастанд, зеро албатта ҳар бинои таълимие ки бо талаботи стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ аст ва сатҳу сифати таълим дар он ҷо хуб аст. албатта фикр мекунам барои ҳар як донишҷӯ омӯхтани забонҳо, аз бар кардани илм албатта осонтар мегардад. Шумо 3 забонро ба хубӣ медонед. аввал кадом забонро аз худ карда будед? аввал ман забони русиро аз худ кардам. ман аз худӣ фақат мехостам ки ҳамин забони хитоиро, лекин баъдар вақте ки оҳиста оҳиста маълумотҳоям зиёд гардан гирифт, фаҳмидам ки барои забони хитоиро омӯхтам бояд ман забони русӣ ва англисиамро нағз аз худ намоям, чунки забони хитоӣ забони бениҳоят
мураккаб аст. Барои он ки онҳо алифбо надоранд, ҳарф надоранд, онҳо фақат аз калима, иероглифҳо ва ханзӣ истофода мебаранд. Ва барои ҳамин бояд вақте ки пеш аз омӯхтани забони хитоӣ, забони англисиро хуб азбар карда тавонӣ. Аз ҳаминро ман аввал забони русӣ, баъдан забони англисӣ ва ҳоло бошад дар баробари донишҷӯ буданам забони хитоиро низ идома дода таҳсил карда истодам. бале, яъне забони русӣ ва англисӣ замина гузошт то ин ки шумо ба омӯхтани забони хитоӣ шурӯъ бикунед ва ин забонро низ оҳиста оҳиста азбар намоед. Дуруст аст? Бале, саломат бошед. Омӯхтани кадоме аз ин забонҳо барои шумо шояд душворӣ пеш овард камтар ё ки вақти тӯлонитарро гирифт? душворӣ дар ҳамин забони хитоӣ ҳаст, чунки ман чуне ки қайд кардам мураккаб аст, лекин одам вақте ки ҳавас дошта бошад, вақте ки мехоҳад ба ҳамон мақсадаш бирасад, ҳама корро мекунад. Ман ки ҳавас доштам, ман ки мехоҳам ва кӯшиш мекунам ки ман ҳамин забони хитоиро азбар намудам, ватани худро, парчамашро парфишон гардонам. ба андешаи шумо ҳамчун як донишҷӯи фаъол, ҳамчун як ҷавондухтари фаъол, донистани ҳамин забонҳо дар куҷо ба кор меояд ба фикри шумо? Аслан забони русӣ, забони англисӣ ин забонҳои байналмилалӣ мебошанд ва ин забонҳо дар ҳама ҷо ба кор меоянд ва ногуфта намонад ки ҳамин забон воситаи муҳими алоқа аст ва ман дар зиндагии худ як шиор дорам. Шиори ман with language you are at home anywhere. яъне ин ки бо забон ту дар ҳама ҷо дар хона ҳастӣ. хона ба маънои ватан. яъне ки ба куҷое ки сафар мекунӣ, ба куҷое ки меравӣ, забонашро медонӣ, худатро дар ватани худ ҳис мекунӣ. ва аз ҳамин роҳ забони англисӣ ва русӣ умумиҷоҳонӣ мебошанд ва забони хитоиро бошад аллакай дар бозори ҷаҳонӣ ба кор баромадааст. мо медонем ки кишвари ҳамсояи мо давлати мардумии Чин яке аз давлатҳои пешқадам дар бозори ҷаҳонӣ мебошад ва ин низ метавонад барои инкишофи маориф, барои инкишофи илми дониши ҳар як донишҷӯ, чун ҳар як донишҷӯ мафкураи худро дорад, ҳар як донишҷӯ илми худро дорад. ҳастанд донишҷӯе ки фикрҳое дорад ки баъзан олимон онро надорад. аз ҳамин роҳ забондонӣ низ барои онҳо бениҳоят муҳим аст. чӣ қадар ки масалан забонҳоро бештар бидонем, ҳар ҷое ки меравем фикр мекунам ки мо мушкилӣ намекашем, мушкилӣ пеш намеояд, ҳам барои фаъолият, ҳам барои албатта муошират ва фикр мекунам ки ин чиз донистани забонҳо бисёр муҳим ҳам аст. хуб, аз оне ки шумо ин забонҳоро аз худ кардед ва ман фикр мекунам ки албатта бо ҳамкурсон бошад, бо омӯзгорон бо забонҳои русӣ ва англисӣ ва хитоӣ ҳарф мезанед дар ҳангоми дарс, ҳангоми машғулиятҳо? албатта машғулияти дарсҳои мо дар ҳамин донишгоҳи номбаршуда бо забони англисӣ мегузаранд. грамматикаи забони англисӣ, дигар дарсҳои забони англисӣ ҳамон ба забони англисӣ мегузарад ва ногуфта намонад ки дар донишгоҳи мо зиёда аз бештар муаллимон, устодон аз хориҷа мебошанд. онҳо ки забони моро хуб намедонанд ва мо ба онҳо ба забони худашон кӯшиш мекунем ва кӯшиш мекунем ки ҳарчанд ки забони онҳоро ҳам надонем, бо забони англисӣ суҳбат кунем. вақте ки бо як кас бо забони англисӣ суҳбат мекунем, аллакай ин ба ҳамон нутқи инсон аҳамияти мусбати худро мегузорад. чун агар ҳарчанд хони таҷриба набошад, ин наметавонад ки ба ҳамон таҷрибаи одамро ба қувват карда наметавонад. аз ҳамин роҳ дарсҳои мо бо забони русӣ, англисӣ ва дар факултетҳое ки онҳо дар факултетҳои Осиё, ҷопонӣ, кӯриёгӣ мехонанд, бо забонҳои ҳамон худашон дарсашон мегузаранд. як саволи бисёр ҷолиб боли ба хотирам омад, ман мехоҳам аз шумо бипурсам. баъзе аз нафароне ҳастанд ки забони русӣ ва англисӣ ё ки дигар забонҳоро хуб медонанд, аммо мутаассифона дар забони модарӣ албатта якам костагӣ доранд, яъне хуб суҳбат карда наметавонанд бо забони модарӣ. андешаи шумо нисбати ҳамин чӣ гуна аст? дуруст қайд карде, дар замони ҳозира чунин нафаронро бисёр дидан мумкин аст ва фаромӯш набояд сохт ки инсон дар баробари дигар забонҳоро омӯхтан бояд забони худашро ҳеҷ вақт фаромӯш накунад ва зарбулмасале ҳаст, аввал хеш, баъд дарвеш. ин ба маънои он ки аввал забони худамонро нағз аз худ намоем, баъд ба дигар забонҳо. агар ҳамин забон илм, ҳамин забон худ ба як даргоҳи илм дохил мешавад, олими файласуф Данте навиштааст ки оё шумо медонед ки дар дарвозаи илм чӣ навиштааст? дар ин роҳ
рӯҳи мустаҳкам бибояд дар ин роҳ маслиҳат аз тарс нашояд. Яъне ки ин забондонӣ ҳам мушкил аст. мо медонем ки вай бениҳоят азоб кашида, мураккабӣ ба пешаш омада ба ҳамон забондонӣ ноил гаштааст. Аммо фаромӯш набояд сохт ки мо аз куҷо баромадаем. яъне ки забони аслии мо забони тоҷикӣ аст. ин забонест ки рӯдаки хишти назми аввалашро оламшумур донист. забонест ки Фирдавсӣ 30 сол шоҳномаи худро аз аҷам азал зинда гардонид. аз ин рӯ ба чунин ақидаи ман дар он аст ки набояд забони модарии худ, забони тоҷикии худ фаромӯш гардад. саломат бошед. ба андешаи шумо нафари хиратманд, нафари китобхон, нафари донишманд ки аст? ба фикри ман нафари донишманд ҳамон нафаре ҳаст ки ба худ боварӣ дорад. ба худ бовар кардан ин санъат аст, ин шуҷоат аст, аммо инро ҳар кас надорад. Бале. вақте ки инсон ба худ бовар кард, ӯ ба ҳама чӣ ноил мегардад, чизе ки аз пешаш мақсад монад. ҳастанд нафароне ки китобхонанд, нафароне ки медонанд зиёд, аммо онҳоро дар таҷриба истифода намебаранд. Бале. донишманд ҳамон шахсест ки барои мақсади худ кӯшиш мекунад. мақсадро мемонаду ба ҳамон ҳадаф мерасад. Бале. саломат бошед. ташаккур барои шумо. мо медонем ки албатта Тоҷикистон сарзамини сабз аст, гулгуншукуфон аст ва макони кӯҳҳои сарбафалак аст. ба дигар нафароне ки аз дигар мамлакатҳо шояд ин лаҳза мо шуморо тамошо намуда истоданд, чӣ тавсия медиҳед барои омадан, барои дидан кардан аз Тоҷикистон, аз маконҳои сайёҳӣ? мо ба нафароне ки дар хориҷ аз кишвар ҳастанд, ба сайёҳон чӣ тавсия медиҳед? Tajikistan is the national country of the Central Asia. Tajik people is very friendly, and we have now in the month of March we have the holidays on the March. We have the Nowruz holiday. We have the Mother's holiday, and I present all guests come to Tajikistan for Nowruz holiday. Бале. Дорогие гости, дорогие туристы, приглашаем вас в Таджикистан. Таджикистан самый красивый город в Центральной Азии. Таджикистан много интересных местах, исторических местах. И мы всех вас приглашаем в этих местах, в Таджикистан. И не забудьте, что в Таджикистане много чего интересного, что в других странах нет. Мисал? У нас есть много интересных местах, дворец Калай-Хисор, у нас есть Чилдухтарон, все озера, Азер-Сарез, Искандар-Кул. бисёр як даъвати хуб ман буд тамошобинони азиз, ва ман бовар дорам ки баъд аз даъвати қаҳрамони барномаи навбатии мо Санавбар нафарон сайёҳон бештар ба Тоҷикистон меоянд ва аз маконҳои таърихӣ, аз манзараҳои зебои Тоҷикистон дидан мекунанд ва албатта ҷаҳон хотирот ба худ мебаранд. ташаккур барои шумо. албатта тамошобинони азиз, барномаи ифтихор идома дорад. мо баъд аз чанд лаҳза суҳбатро идома медиҳем. идомаи барномаи ифтихор аст. тамошобинони азиз, хаста набошед ва иродат мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо ҷавондухтари забондон ва ҳамзамон нафаре ки воқеан ҳам дар сабқату олимпиадаҳои зиёд иштирок намудааст, мақомҳои назаррасро ба даст овардааст. Санавбар Яқубова, бори дигар хуш омадед ба телевизиони Баҳористон. ва ин лаҳза мо мехоҳем атрофи иштирокатон дар олимпиадаҳо ҳарф бизанем. мо медонем ки шумо дар олимпиадаҳои зиёд иштирок намудед, аз номи донишгоҳ албатта, ва ин сипосномаву сертификату умуман чизе ки дар назди мо аст маҳсули заҳмати шумо аст. биёед атрофи ин дастовардҳоятон ба тамошобинон маълумот медиҳем. марҳамат. аввалин барномае ки ман ба тариқи озмун рӯйхат пеш гирифтам, ин English Access Micro Scholarship Program мебошад ки соли 2020 буд ки ман ба ҳамин барнома рӯйхат гирифтам. барнома тибқи шартнома 2 сол давом мекард. мо тариқи онлайн дарсҳоямонро мегузоштем ва ба тариқи онлайн низ анамон ҳамаи чорабиниҳоеро ки мекардем мегузарондем. ва соли 2022 ман ҳамин барномаро ба анҷом расонидам ва соҳиби Certificate of Achievement соҳиб гаштам, хушбахтона.
و بعد از اون در المپیادای فیسو بین المللی اشتراک کرده. در اینجا میتونیم یک بار نشون بدهیم کدومش از کدوم المپیاد است اگر بله این سرتیفیکات اف اچیومنت در سال 2022 نصیب من گشت و این برای از همون نام برنامه English Access Micro Scholarship Program سرتیفیکات اف اچیومنت به من هدیه کرده شد. خوشبختانه من این را تا 2 سال با خوب انجام رساندم. دومین سرتیفیکاتی که من اشتراک کردم در این آزمون این آزمون بین المللی فیسو از زبان انگلیسی می باشد که در اینجا خوشبختانه نیست. در همین برنامه در بین مکتب ها در بین دانشگاه های عالی جای یکم را سزاوار گشتم. و سپاسنامه رکتور دانشگاه عزیزمون استاد گلنظرزاده ژیلا این سپاسنامه به من در روز مطبوعات ملی تاجیک در 11 مارس قید کرده می شود به من هدیه کرده شد. از کدام سبب؟ از آن سببی که دانشگاه بین المللی زبان های خارجی تاجیکستان در اداره شعبه اطلاعاتی دسته دارد با نام طلوع سخن. من اعضای همین دستم و این دسته برای همون نفرانی هستند که دانشجویانی که مهارت به نوشتن مقاله، مهارت به نوشتن قلم دارند، شعر ایجاد میکنند، نثر ایجاد میکنند، آنها میتونند به همین دسته شامل گردند و من نیز یکی از اعضایان همین دسته میباشم و این سپاسنامه برایم برای نوشتن مقاله بهترین در گازیته پیام دانشجوی دانشگاه همون از طرف رکتور دانشگاه استاد گلنظرزاده ژیلا به من هدیه کرده شد. مقالاتون در موضوع چی بود؟ مقاله من درباره وحدت ملی. باز من مقاله نوشتم درباره مادر، درباره نوروز، درباره استقلالیت نعمت بی‌بها. بله. سلامت باشید. از این المپیادایی که شما اشتراک کردید کدوم دشوارتر بود، کدوم جالبتر بود و عموما اشتراک در همین المپیادها چگونه بود؟ اشتراک در همین المپیادها جالبترش همین المپیاد بین المللی فیسو بود که سال 2022 من اشتراک کردم. المپیاد در این المپیاد زباندانان یکچند ناحیه های دوردست اشتراک کرده بودند و این المپیاد جالبترش در آن بود که سوال هایی که در این المپیاد بود در دیگر المپیاد ها نبود. سوال های این المپیاد به نهایت دقت جالب بودند و با همان با تفکری با مفکوره همون خواننده دانشجو به نهایت ربط داشت چون سوال هایی که در آنجا گذاشته میشد تنها خطی بودند. کم بود سوال هایی که به طریق تستی آن را اصلاح کرده شوند و من فکر میکنم که آنها به این مقصد میخواستند که فکر و عقیده های دانشجو زباندانان را با همان مسئله که به میان گذاشته شدند بدانند و از این رو همین آزمون بین المللی فیسو به نهایت برای من جالب گذشته بود. سلامت باشید. تشکر برای شما. عموما دانستن زبان ها من فکر میکنم که البته برای شما در چندین است سبقت ها در چندین است آمدن شاید مقاله ها کمک هم کرد و کوشش نکردید که مقاله ها رو با زبان های دیگر مثلا شما خب روی ورق بیارید و با عموما دانشجویان دیگر مملکت ها پیشنهاد کنید تا اینکه اونها بدونن که واقعا هم دانشجویان ما زبان های گوناگون رو میدونن از خود میکنن میآموزن و البته توجه دارن. البته چنانچه شما قید کرده در همین شعبه اطلاعاتی دانشگاه همون در گازیته روزنامه پیام دانشجو ما میکنیم، ما ترجمه میکنیم با زبان های کسی که زبان انگلستان است انگلیسی خطایی و من 2 مقالم رو با زبان انگلیسی ترجمه کرده در همون به همین شعبه پیشکش نموده اون را به طریق همون رسما با گازیته چاپ کردن که دسترسی همگان گردید و در آینده نیز میخواهم که یکی از آثارهای مشهور جهان را گرفته با زبان انگلیسی ترجمه کنم. سلامت باشید. تشکر برای شما. تماشاگران عزیز ما بعد از چند لحظه اطراف اشتراک قهرمانی برنامه در آزمون جمهوریوی فروغ صبحی کتاب است حرف میزنیم که البته یکی از اشتراکچیان فعال است. ادامه برنامه افتخار از شبکه بهارستان تماشا نموده ایستاده بینندگان عزیز و یادرس میشم قهرمانی برنامه نوبتی افتخار جوان دختری فعال داننده خوبی 3 زبان خارجی و همزمان جوان دختری که در زیادی از سبقت‌های اشتراک نموده است و دانشجوی کورس 2 دانشگاه بین المللی
забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Соти Муллозода. хуб Санобар Яқубова, бори дигар хуш омадед ба барномаи мо. ташаккури зиёд. шумо ҳамзамон дар баробари забондониву таҳсил дар донишгоҳ иштирокчии фаъоли озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субидонаи китобаст ҳастед. хуб дар кадом номинатсия ва чӣ гуна иқдом пеш гирифтед барои иштирок дар ҳамин озмуни ҷумҳуриявӣ? нагуфта намонад ки ҳар хоберо табире ҳаст, ҳар кореро сабабе ҳаст ва ба ҳамин иштирок кардани ман дар ҳамин озмун низ сабабе дошт. ва чуноне ки ман дар аввал қайд кардам, худбоварӣ ин истеъдод ва санъат аст, аммо ман ҳамин чизро дар худам намедидам ва ба шарофати устодони донишгоҳамон, ба шарофати анамон устодоне ки барои мо шабрӯз заҳмат мекашанд, онҳо ба ман нишон доданд ки ман чӣ истеъдод дорам. онҳо маро маҷбур кунониданд ва ман дар ҳамин соли аввал аст ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субидонаи китобаст иштирок мекунам дар номинатсия эҷодиёти наср. ва барои чӣ эҷодиёти наср? Чун ҳамон аз мақола навиштани ман, аз анамон баромадҳое ки мекардам, онҳо пай бурданд ки ман қалами хуб дорам ва маро ба ҳамин кор гуфтанд дастгирӣ мекунем, тайёр мекунем, албатта ки ба озмун иштирок мекунем. Аз ҳамин рӯ ман рад накардам ва мехоҳам ки тақдири худамро дар ҳамин озмун низ бисанҷам. бале дар кадом номинатсия? дар номинатсияи эҷодиёти наср. бале ин яъне ки навиштани ҳикояҳо, афсонаҳо, эссе. бале то ҳол шумо чизе эҷод кардед? албатта то ҳоло ман афсона, ҳикоя ва эссе эҷод кардам. беҳтарин биёед як афсона, як ҳикоя мешунавем аз эҷодиёти худатон. аз эҷодиёти худам албатта. афсона Кирми Лойхӯрак. харгӯшаке буд ки дар саҳро меҷаҳид ва ногоҳ дар ҳамон аз пешаш сабзӣ баромад ва ӯ сабзаро гирифта бо лаззат мехӯрду бо худ мегуфт: аҷиб, ин хӯроки болаззатро танҳо ман мехӯрда бошам. боз хӯрданашро идома дод ва вақте ки хӯрданашро идома дод, мехост ки боз сабзаи дуюмро гирифта бихӯрад ки ногоҳ аз сурохие кирме баромад ки ба синфи Кирми Лойхӯракҳо монандӣ дошт ва харгӯш ҳайрон шуду ба ӯ нигоҳ карда гуфт: ҳа, Кирми Лойхӯрак, ту ҳам ба хӯрдани ғизо баромадӣ? Кирм хандиду посухе надоду. Баъд харгӯш гуфт ки ҳа, ту аллакай ғизоатро хӯрда омадаӣ. Кирм бо ҳайрат, бо ғазаб нигоҳ кардаvu гуфт: ту магар намедонӣ ки мо аз ҳама хӯрокҳои болаззат, аз ҳама хӯрокҳои ширини зери заминро мехӯрем? харгӯш ҳайрон шуда нигаристу гуфт: чӣ хел, онҳо чистанд? Кани ба ман зуд бигӯ. боз ман фикр мекардам ки танҳо харгӯшон аз хӯроки болаззатро мехӯранд. Кирми Лойхӯрак боз ба ҳамон сурохие даромада рафту ба харгӯш маълум шуду гуфт: ҳа, маълум мешудааст ки Кирми Лойхӯрак танҳо номаш Кирм будааст, Кирми Лойхӯрак будааст, аммо ба ғайр аз хоб ва лой ӯ шириниҳои зери заминро мехӯрдааст. бале, саломат бошед. хуб аз ҳикоя чӣ пешниҳод карда метавонед? аслан ҳикояҳо аз таҷрибаи рӯзгори инсонҳо навишта мешаванд ва ман мехоҳам як ҳикояро дар бораи орзуи деринаи як ҷавонписар навиштам, нақл кунам. ҳикоя номаш Орзуи дерина. боди саҳро мевазид, шамол мевазиду фикрҳои маро ба сӯи орзуҳои дерина мебурд. осмони софу беғубор, офтоби дурахшон ба манзараи Душанбешаҳр ҳусни дигар мебахшиданд. ман ҳар боре ки ба болои теппа барои чарогоҳ меоям, аз ана ҳамин манзараи дилфиреб ҳаловат бурда чандин соатҳо менишинам. бо азобу машаққат баромадан ба болои теппа на фақат барои чароидани мол, балки барои ана ҳамон як манзарае ки аз нигоҳи аввал маро аз хастагӣ раҳо месохт. ман як рӯз ҳамроҳи бародарам ба теппа баромадем ва ҳар яке дар хаёли худ буд ва нохост бародарам аз ҷош хесту гуфт: некрӯз, ана бин, ҳавопаймои калон худашро барои парвоз омода месозад. ман аз ҷой хестаму чашмамро то парвоз кардани ҳамон ҳавопаймо накандам. нигоҳ кардаму нигаристам. як орзу маро ба сӯи ҳамон расипор мекард ки ин орзу дар кунҷи дилам буд ки сарнишини чунин ҳавопаймо шуданд. чандин бор ба худам гуфтам ки аз писари
деҳот ки шароити иқтисодияш хуб нест чунин сарнишин намебарояд. хулосаи ҳамин ҳикоя бо чӣ анҷом меёбад? хулосаи ҳамин ба он анҷом меёбад ки дар охир ҳамин писар некрӯз ба мақсади худ мерасад ва ӯ дар ҳамон дафтарчаи хотираташ қайд мекунад ки хизмат кардан ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо бароям мардонагии тавоноиро омӯзонд, балки орзуи дилинамро бароям амалӣ сохт. саломат бошед, ташаккур барои шумо. беҳтарин ва ман фикр мекунам ки албатта дар ин сабқате ки шумо иштирок намуда истодаед, сабқати зеҳнӣ, албатта муваффақ мешавед, дастболо мешавед ва шояд мақомеро ба даст меоред. мо барои шумо барор мехоҳем барои ширкатон дар ин озмун. бори истеъдоди шеърхонии худро насанҷидед? то кадом андоза аз ӯдаи қироати шеър мебароед? албатта ман санҷидам. Ман пеш аз он ки ба донишгоҳ дохил шавам дар мактабҳои миёна таҳсилоти умумӣ таҳсил мекардам, дар рубои сароӣ, дар ғазалсароӣ. ман зиёда аз 150 байт достон, 30 ғазал, 50 рубоӣ азёд карда будам ва дар ҳамон озмуне ки барои рубоихонӣ бахшида ба Умари Хайём буд иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. биёед як ғазал пешниҳод мекунем. ғазал? ғазал аз Лоиқ Шералӣ. замини сахти кӯҳистон дили нармам ато кардааст. дуруштам ҳар ки мехонад хато андар хато кардааст. ба мисли кӯҳ якрӯям, ба сони чашмаҳак гӯям, чунин бошам, чунин будам, ки инсонам худо кардааст. миёни кӯҳҳо бигрехтам аз дасти ҷабру зулм, ки бар торихи сангиндил ҷафо рӯи ҷафо кардааст. ҷудо будам зи ҳамхунон, ки бепул буд дарёҳо, сари кӯҳу сари чашма дилам аз ғам наво кардааст. саломат бошед, ташаккур барои шумо, беҳтарин буд ва фикр мекунам ки албатта минбаъд бозам кӯшиш мекунед, заҳмат мекашед то ин ки ба дастовардҳои бештар мушарраф гардед ва мо албатта шуморо дар барномаҳои баъдӣ мунтазир ҳастем. эҳтимол дорам ки бо бештар ба даст овардани мақому ҷоиза дар сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, шояд байналмилалӣ мо шуморо даъват мекунем ва атрофи дастовардҳои дигаратон ҳамсоҳбат мешавем. мо ки дар анҷоми барнома қарор дорем, биёед ба ҳамсолонатон тавсия бидиҳед. онҳо чӣ кор кунанд ки мисли шумо забондон бошанд, чӣ кор кунанд ки дар сабқатҳо дастболо гарданд? тавсияи ман барои ҳамон нафарон ба мухлисони шабакаи телевизиони Баҳористон ва мухлисони барномаи Ифтихор дар он аст ки шумо вақте ки мақсад мемонед, кӯшиш кунед ки ба мақсадатон расед ва ҳеҷ вақт натарседу рӯ афтода нагардед. чун мо миллати тоҷик миллати бақувват кӯҳанбунёд ҳастем. гузаштагони мо бениҳоят барои мо бисёр бойгониҳоро боқӣ монданд ки барои дурахшандагои оянда моро ниёз аст ки онҳоро аз худ намоем. аз ин рӯ ман ба ҳар яки шумо гуфтаниям ки ба худ бовар дошта бошед ва ҳамеша дар ҷустуҷӯи илм бошед. ногуфта намонад ки забони модарии хешро низ фаромӯш насозед. саломат бошед, ташаккур барои шумо. ман бовар дорам ки албатта суҳбати мо бо шумо ба хонандагон як тавсия, як маслиҳат буд барои омӯхтани минбаъдаашон дар муассисае ки таҳсил мекунанд барои забондонии онҳо. хонандагони азиз, агар мехоҳед ки дастболо ва муваффақ ва дур аз тамоми мушкилиҳо бошед, пас забон донед. ин буд барномаи навбатии Ифтихор. расм мешавем қаҳрамони барномаи навбатӣ мо буданд донишҷӯи курси 2 донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода Санобар Яқубова муассисаи ҷустуҷӯи қаҳрамони барномаи навбатӣ ҳамон мешавем ва то барномаи навбатӣ бо шумо хайрухуш мекунем. тансиҳат бошед тамошобинони азиз. хайр.